салом алейкум духтаро созед нағзаин саломатиё хуба ина боз ма хостум шумода як навори дига пешниҳод кунам нархҳои беҳтарин кати двойка астай нихи палтои фасон астай бо нархи дастрас ҳама чи овардагиян хулас ҳози якта ба якта ҳамаша нишонтон метим бозори корвон аиҷа тарафи тилобозор 8 дарвоза 9 қатор мана саршави ҳамин 9 қатор дасти чап мешава ҳамин 8 дарвоза ворид гаштем духтаро байни 7-8 айда 9 қатор ҳатман биёед нигоҳ кунен қадвойкачои фасон овардагиян свитрои хушрӯ туничко манахе болопушо ҳамаи чӣ доран охе ҳамаш бо нархҳои дастрас ҳатман омада бо айпеш нарх навоша пурсон шавен анами палтора бисёр мепурсен духтаро нигоҳ кунен иё вариантои арзоншай анаму 2,5-3 айко ҳамуна вариантои арзонуш копия люксуш некеку ҳичи намеша бовар мекунен бо ина оригиналош ина пашмош мекана инаиноку ҳичи намешава нигоҳ кунен ина ҳози аксия кардиян 800 сомӣ будан короткиёш ҳози 700 сомон кардан ана дарозоша боша 900 сомон кардагияна дарозош хушрӯш ина бо 900 сомон ина расветкош духтарако метавонен нависен дарава как доставкатон мекунанд ё ки биёен айпеш тамошо кунен беҳад интихоб зиёда духтаро ина бинен шаишта хушрӯ ҳам двойка ҳам курта ҳамаи чӣ доранд двойкачо духтаро ҳамаш ангоркаянам хушрӯчае ки аксия эълон кардагиян ангоркара 300 сомон кардан ино қиматтар будан ҳози аксия кати 300 сомон мана марамат турецкий ангорка касида дар кораи скриншот кунен партоен даррав доставкатон кунанд ё ки биёен айпеш як буракак тамошо кунен бинен ана курткои балшмерка мепурсанд духтаро нигоҳ кунен хушрӯгии курткора бинен аҷоиб фасон стилни классика мепурсанд чанд моделаш ҳаста ҷошон ки камай ҳамаша овардагӣ нестанд шумо бинависен суратошам мепартояндтона нархшон 1000 сомон штагай и куртко 1500-1300 сомонаян ҳози аксия эълон кардиян 1000 сомонӣ ина I48 то 60 размер меёбен духтаро нависта маълумоти бештара аз хичон пайдо кунен тамошобино вилветои фасон омадай двойка ҳамқа хушрӯан материалш аҷоиботай шушта мепӯшен двойка я юбкаш кати нархшона 290 сомон кардагиян леки арзандая духтаро нигоҳ кунен юбкаошон однотоннеаю баъданам хеле болопӯшак доранд капюшон дора болопӯш баринам мешавад дига чи катипӯши баъд ина ин моделшам ҳастай аз инам чанд цветай бинависен дигароша суратошам мепартоянд 290 сомонӣ инчунин духтаракҳои хушрӯ нигоҳ кунен инаи двойкачоошонам аҷоиботай кожинка кати ина ёш беостинака инош бошам хе остиндорак ҳамаша нархошона як хел 290 сомон марамат касе двойкагирай ҳатман инами нуқтаи савдо биёен ё ки нависен сурат партоян интихоб кунен даррав доставкатон кунанд мана нигоҳ кунен аҷоиб хушрӯа размеро стандарт хушрӯгиро бинен духтарако двойкаошон да гап нест бовар кунен материалошонам фасонай дизайношам аҳамиятин чихе хушрӯчай ина Луи Витон 230 сомон брукошон катян духтаро марама двойкача и цветчам аст дига цветоям аст нависен сурат партоян баъд бо азанаи двойкаям ҳаст нигоҳ кунен дарозак то зонура дарозай брукошон примояй кушотак бисёриё истила мепурсанд марамат ҳаст материалошон королевский бамбукаяи аҷоиб хушрӯ мана шушта мепӯшен ҳичи намешава нархшон 230 сомон ишам размеро ҳастай духтаро бинависен суратошам мепартоян интихоб кунен тамошобинони азиз нигоҳ кунен фасони ира як борак ина бино 650 сомон буд ҳами кожинка ҳози аксия шидай 500 сомон ҳам қакожаш хушрӯай бори гуанҷӯай анаи плашам аҷоибай хеле материалаш плотни хушрӯай да ира бинен фасоншам аҷоибай нархша ҳози 350 сомон кардагиян ана баъд палтоошон да гап нест 650-700 ҳатто мефурӯхтанд ҳозир бошад 500 сомон кардагиян бори гуанҷӯ ҳозир ма стилша хушрӯ нишонтон бутӣ маъқултон мешава нигоҳ кунен стилакаш чихе фасонай баъд материалаш чӣ намекуна катушки намекуна материалаш хушрӯвай мана ишам ҳам хел стилаш пиҷаки аҷоибот ишам 500 сомон кардан аму 650 сомон ноҳора иёра двойка кадиян духтаро нигоҳ кунен чихе стилиш фасонча метова марамад агар ҳардиша бигирен 600 сомон мешавад диден вайшай куртаи дарози зимистона дора айболош боша намхе кардиганои турецки
кирташ агар ҷудогона гирен 250 сомон ай, кардиганаш 450 сомон. Нигоҳ кунед духтаро кори дастӣ дора, бинед хушрӯ бофтагай, аҷоиб хушрӯ, турецкиш 450 сомони. Марамад бинависен дар авакак доставкатон мекунанд. Ина намудошам ҳастай, мана ин намудошам ҳастай, бо дар бораи нарх навош бо метавонен хичонда бинависен, маълумоти бештара пайдо кунен. Туника, кардиган, инам хел киртои зимистона ҳар намуча доранд. Нархоша бо аниқ кунен духтаро, номерошон ҳастай. Як бор дигар такрор мекунем. Бозори Корвон айҷа тамошобино, тарафи Тило бозор, байни 7-ум ва 8-ум дарвоза, 9-ум қатор. Марамад биёен бо айпеш ҳамаша як бор бинен. Нав курткои чандсма? Она хеле курткои ғавсакам доранд, 300 сомони. Духтаро расветкош ҳаст. Духтаракои полоскора бинен чиха хушрӯвай. Ина киртош буромадай новинка, турецкай 300 сомон. Марамад ина каседа дар кор метавонен дархост кунен, дар равакак доставкатон мекунанд ё ки биён айпеш тамошо кунен. Баъд двойко омадагай, двойкои ангорка шушта мепушен. Духтаро ангоркаро хитон медонен ки материалш ҳеҷ чӣ намешава. Марамад метонен аз ин ангоркоям дархост кунен. Нархшон 300 сомон. Аз инам чанд цвет ҳаст, бинависен суратошонам мепартоянд то 54 то 54 размер дуруст мегира. Шобинони азиз, як борак ҳамира хушрӯгиша бинена. 350 сомон ай, остиношон ҷудо мешавад. Духтаро безрукавка баринам мепушен. Баъд азида калташам ҳастай. Калташ боша 250 сомон. Марамад размерош ҳаст, бинависен суратон партоян, интихоб кунен, дарав доставкатон мекунанд. Инчунин духтаро безрукавкаям мепурсанд. Мана марамад безрукавкаи хушрӯ доранд, 250 сомони. Бинен дарози хушрӯай 250 сомон, материалаш фасончаяй. Ана баъд болора нигоҳ кунен да, инаи дутай аввалаш 250 сомон ай, у дутай дигариш бошад 200 сомон. Аз иноям метонен ба осонӣ пайдо кунен. Духтаро касе бори дигар такрор мекунем, касе омада наметона, ино хучон шумода дарав доставка мекунанд. Нависен рақамошон ҳаст дар рӯи экран.